23 сола ҳастам. Дар Тоҷикистон аз ин намуди варзиш як духтар ҳастам. дар аввал ман ин намуди варзишамро махфӣ медоштам. ба волидайнам намегуфтам. Зид будан намемондан, мегуфтанд набардор, духтарбача ҳастӣ, мақсад оянда модар мешӣ, худатро маиб накун. баъд ман ба онҳо гуфтам ки ман ҳамин намуди варзишро ба худ интихоб кардам ва меҳр дорам. Мегӯянд ки ба як мард чил ҳунар кам аст. ман ҳаминро гуфтаниям ки ба занам кам аст. мақсад занам метавонад ки баробари мардҳо вазнбардор шаванд, гӯштингир шаванд. аз ҳамаи намуди варзиш метавонанд ки духтарҳо яктагӣ намоянда бошанд. дар пауэрлифтинг тана аз танаи пештара фарқ мекунад. ман мегӯям дӯстонам, наздиконам ки ин намуди варзиш барои духтар нест. аз ин намуди варзиш даст бикаш. меҳр кардам, наметавонам ин намуди варзишро тарк кунам. ҳар як варзиш нозукии худро дорад. агар нозукиёшо аз худ кунию ҳамун техника выполнениеша шурӯъ кунӣ, мумкин ки ба ин душвориҳо дучор нашавӣ. мехостам ки дар ҳамин намуди варзиш ба қуввои баланд расам ва дорандаи чемпиони мир шавам.